Салом алейкум дӯстони азиз, ҳозир қарор дорем дар пеши бозори ноҳияи 5, дар пеши арк. Ҳозир бозори ноҳияи 5-ро барои шумо нишон медиҳем. Ҳозир мерем, медроем дар бозори 5. Дӯстони азиз, ина аллакай даромадем дар бозори ноҳияи 5. Ҷои пластикоан, ин ҳами ду тараф пластикай, магазинҳои лоқфурӯшӣ. Ҳозир ҳамин бозорро то ахирша съёмка мекунем, мерем. Марҳамат, ина тамошо кунед, лайк, подпискара фаромӯш накунед. Ya borun sert mi diyor? Ya kasma,